و یکمش باید отказ کردن در کره. отказ باید شما خودتون باید بفهمید که همین چیز отказ کردن و شما یک چیز признавать کردنتون در کره که ماستوربация این شما ده как-то привычка шудагӣ привычка одатӣ шудагӣ ва ин естественная потребность нест, яъни шумода табиӣ нест ки шумо ира мисол ҳамин мастурбатсияро мекунед аз сабабе ки шумо ҳамин ба мо привычка шудагӣ ва албатта ҳамин чиза алиш кардан дар кор. Мисол ҳамин вақта шумо да ин шашмаш ки ҳамин чиз омад, мисол мехоҳед ки ҳамин порно тамошо карда мастурбатсия кунед, якум бояд шумо берун бироед, як худатон наестед. Агар берун биромада натонистед, отжимания кунед, отжимания, постоянно отжим, бисёр отжимания ки энергия биравад ҳамин қати. Ассалому алейкум бинандагони мухтарам, ба шумо дипломированный врач-уролог, андролог, врач ультразвуковой диагностики Эркинҷон Юлдашев. Бинандагони мухтарам, бо ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. Як бемор навистааст ки номиша LKJHGJHN нависта, ҳамин дастмайнаи сар запис шудагӣ чӣ хел удалит кунем? Яъни суха задана чӣ зарар дорад ба ҳамин нависта, яъни майнаи сарда запис шудагӣ чӣ хел избавит кардан дар кор. Беш аз ҳамин чӣ хел халос шудан аз мастурбатсия ёки айдрачит кардан ёки суха задан бояд мо бифаҳмем ки аз сабаби чӣ ҳамин пайдо мешавад, яъни аз сабаби чӣ суха задан пайдо мешавад. Бояд мо ина яъни привичкара айгуҷо пайдо мешавад, ҳамира мо қати шумо суҳбат мекунем. Якумаш ин бемориёда значит кай ки психологическое напряжение, стресс мешавад, яъни постоянно одам организм кай ки депрессия шавад, бисёр зиқ шавад, ҳамин роҳе ки барои расслабление мекунад, ҳамин чиз баъд мастурбатсия мекунад. дуюмаш кай ки хамхобагӣ постоянно нашавад, зан надоштагӣ бошад, ҳастай мардакое ки мисол зан надорад, инонам ҳамин хамхобагӣ постоянно нестай ва ҳамин чиза мекунад, яъни ба ҷои хамхобагӣ мекунад. ва дофаминовая независимость, яъни кай ки одам ҳамин дофамин чизе ки ҳастай, яъни дофамин дар организм кай ки бисёр одам ҳамин мастурбатсия кардан гирад, ҳамин чиз завқ мебиёрад, ҳамин завқ изаш мемонад дар ҳамин ҷа ва албатта ин таъсир мекунад, яъни дофаминовая зависимость мешавад. чӣ кор кардан дар кор аст? Барое ки якумаш одам аввал фаҳмидан дар кор ки ин эҳтиёҷи воқеи ҷисмонӣ, яъни чизе ки ҳамин чиз бошад, мастурбатсияра мисол скука бошад, одамда тревожность бошад, яъни камтар зиқ шавад, я худаш бошад, дер ҳамин одам монда шудагӣ бошад, ҳамин чизое ки бояд напряжение нашавад ва ҳамин чизо бояд ҳамин мардакда бояд нашавад ки ҳамин корро накунад. ва якумаш бояд отказ кардан дар кора. Отказ бояд шумо худатон бояд бифаҳмед ки ҳамин чиз отказ кардан ва шумо як чиза признават карданатон дар кора ки мастурбатсия ин шумода как-то привычка шудагӣ, привычка одатӣ шудагӣ ва ин естественная потребность нест, яъни шумода табиӣ нест ки шумо ира мисол ҳамин мастурбатсияро мекунед аз сабабе ки шумо ҳамин ба мо привычка шудагӣ, шумода ҳамин потребность нест, яъни ба ҷои хамхобагӣ нест. ва албатта одам худаша винит мекунад ва ҳамин чизоро таъсир мекунад ва албатта минимизировать кардан дар ҳамин чизое ки стимуляция ба мебиёрад. Якумаш полностью от порнографии отказать кардан дар кор, яъни одамое ки порно тамошо мекунад, инода ҳамашда мастурбационная зависимость ҳаст. ҳама сайтҳое ки барои порно мебиёрад, ҳама сайтҳое ки ҳамин чиз ба шуморо даъват мекунад, яъни роҳи шайтонӣ аст, инора любой сексуальный контентро шумо бояд удалит кунед. ҳар хел фильтрҳо ҳаст, программа, например Blocker X, Cold Turkey, Freedom гуфтагӣ ҳамин фильтрҳо ҳаст, ҳамин чизоро чӣ мекунад, блок мекунад ва ҳаминро
ман менависам дар инҷа чӣ хел приложение ҳамина блок мекунад, ҳамина обязательно блок яъне установить кунед дар телефонтон ки ҳамин порнография набинед, яъне ин бисёрш аз сабабиш порнография. Баъд сеюмиш перенаправление энергия, яъне чӣ хел халос шудан энергияро дигар ҷо бигузарондан дар кор. Якумш спорт, физическая активность, тренировка. Мисол шумо ҳар рӯз саҳари агар бассейн имконият дошта бошед, бассейн ёки бидавен агар имконият дошта, яъне ҳамин чиз дар кунед. Ва албатта дуюмиш молитва, мега ҳамин дар Европа мега ки ҳамин чиза агар нест кананба, бояд одам библия хонад, дигар чиз кунад, хай мо мусулмонем намоз мехонем. Дальше дигар увлечениеро, яъне дигар хоббиро ёфтан дар кор. Ба ҷои ҳамин дигар чизое ки мисол одама дофаминиша баланд мекунад. Мисол шумо дофамина ҳозир ҳамин чизе ки гормонои завқа, ҳамин чиз қатъи шумо баланд кардастед. Лекин шумо дигар чизе ки шумо мефурад ҳамира кунед, ҳамин дофамин. Як одамое ки ҳастанд дуратгор ҳастанд, ҳамин қатъи мебурад, кор қатъи мебурад. Дигар одамое ки ҳастанд мисол филм тамошо мекунад, ҳамин қатъи мебурад. Ҳамин чизоро канан дар кунед. Сеюму чорумиш управление стрессом, яъне чӣ хел халос шудан стресса бояд шумо управлят кунед, асабӣ шудан управлят канан дар кор. Яъне шумо ҳамин кам хоб кунедам ёки набошад бисёр кофе хӯредам, ҳамин чиз ба мона, яъне шумода мешавад камтар чӣ пайдо шавад, привичка пайдо шавад ва режим сна, яъне шумо хобатон вақтшда бояд бошад, баъди 11 шумо бояд хоб кунед, прогулка бинед ва камтар телефон дашинед. Ва албатта тревоги синна агар бошад, сахт синни тревога дар бораи ҳамин ки накунед, ин обязательно психологга муроҷиат кардан дар кор. Ва албатта физиологические факторҳоро ҳам бо контрол кардан дар кор. Физиологические факторҳо чи аст? Якумаш ин кай ки шумода ҳамин чиз пайдо шуд, хоҳиш пайдо шуд, контрол кардан дар корае ки мисол физически нагуфта спорт, яъне фитнес меравед ёки медавед, ҳамин қатъи мебурояд. Ва сеюмиш холодный душ, яъне просто холодный душ меравед, слишком холодный, оба камтар душта яхтар мекунед ва ҳамин қатъи душ принимат мекунед, контрастный душам мешавад. Ва албатта уровень тестостерон, пролактин албатта проверят кардан дар кор аст. Мисол як одамое ки ҳастанд тестостеронаш баланда ёки тестостерон мегирад, ҳамин ба хоҳиш мешавад. Ва албатта ҳамин чиза алиш кардан дар кор. Мисол ҳамин вақта шумо ин шашумаш ки ҳамин чиз омад, мисол мехоҳед ки ҳамин порно тамошо карда мастурбатсия кунед, якум бояд шумо берун бироед, як худатон наестед. Агар берун биромада натонистед, отжимания кунед, отжимания, постоянно отжимания, бисёр отжимания ки энергия биравад ҳамин қатъи. Ва албатта ягон чӣ боша, ягон дӯстотон ба занг занед, духтар ба нею, арӯс ба нею, дӯстотон ба занг занед, дигар дар бораи ҳамин просто гап занед ки худатон як худатон намонед. Ва албатта ягон уборка ёки замет ки худатон ба нависед, ба ҷои ҳамин алиш кардан дар кора. Ва албатта цел, мотивация, одам худашон ба як цел, яъне як мақсад мондан дар кора ки гуфтан дар кора ки ман аз ҳамин чиз халос мешавам, всё, ин кора ман дигар намекунам. Албатта ина кай ки шумо ҳамира кардед, шумода уже узи мардонӣ, хестани узи мардонӣ саҳарёб зудтар мешавад, худатон ба шумо боварӣ пайдо мешавад, барое ки шумо уже мастурбатсия накардестин, стресс нестай, барое ки ино ҳамаш подавлят мекунад ин чизоро. Ва барои занг гирифтани бояд шумо тайёр шавед, яъне подготовить к семейной жизни меган. Ҳамин чиза шумо бояд тайёр кунед худатон ба ки шумода барои занг гирифтани уже мақсад бошад ки ман инра намекунам, занг мегирам, занам қатъи мекунам, порно тамошо намекунам, оилам қатъи ҳамира мекунам, халол мекунам. Албатта барои ман шумо савоб мегирам. Ва албатта духовна чистота, яъне шумо бояд, ман гуфтам Европада ҳамин чизо бошад, мега ки библия хонед, шумо метавонед Қуръон хонед, намоз хонед, аз Худо пурсед ки аз чин шумода албатта халос кунад. Ва ҳамин чизое ки шумо дар ман шумо чизе ки ҳамаша гуфтам, ҳаминро агар кунед, иншоалло ман умед дорам ки аз ин шумо халос мешавад ва дар сари шумо ин запис намешавад. Ҳамин корро обязательно кунед. Саломат бошед.